Ассалому алайкум, бародарони қандонабодум, зиндаву сарбуланд бошед. ман миннатдоргӯи худро ба тамоми мардуми муҳоҷир мусофир мерасонам ва шахсан ба он муҳоҷирову мусофире ки дар шаҳри Челябинск кору фаъолият дорад миннатдоргӯи худро ба шумо баён мекунам. ва аз шаҳри Челябинск як бародар маро холисалиллоҳ як Қуръон бо лаҳв ба мо тақдим карданд. ва ба ин мардуми шарифи сарбаланди Тоҷикистони азизам ки дар шаҳри Челябинск шумо кору фаъолият дорен ки боборо иззату ҳурмат мекунен, ҳама вақт дар шумо дуогӯ ҳастам ва ино намикат карда ки бобо Қуръон бихон. алҳамдулиллоҳ мо Қуръонро мехонем иншоаллоҳ ба амри Худо бо наворҳои хубу дилкаш ба шумо пешниҳод мекунем дар ҳаққи тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз ки дар ғарибӣ ҳастанд дуогӯ ҳастем. Худо нигаҳбонтон бошад, гиҷое бошед, соқу саломат бошед.